Бо дуруд, бинандагони азиз, барномаи Ахбори Озодӣ бо хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон тақдиматон мешавад. Ман Шалои Гулхоҷа дар каноратон ҳастам. Нахуст ба сархати мавзӯи барномаи имрӯз 9 сентябр таваҷҷӯҳ намоед. Фазои пеш аз интихоботӣ дар Тоҷикистон, сокинон дар бораи номзадҳо ба мақоми президентӣ ва барномаҳои онҳо чӣ медонанд? Барнома чоли албатта охир пеш выборшу ягон чӣ баромад мекунад, ки чӣ кор мекунем, чӣ кор намекунем. Дар Кобул ба корвони мошинҳои муовини аввали президенти Афғонистон ҳамла сурат гирифт. Амрулло Солеҳ ҷон ба саломат бурд. Ва додгоҳе дар Ню-Йорк ҳукм намуд, ки Агроинвестбонк ба як соҳибкори австриягӣ миллионҳо долларро пардохт намояд. Имрӯз аз мустақилияти Тоҷикистон 29 сол мегузарад. Имсол пандемияи коронавирус ин ҷашни таърихиро, ки ҳар дафъа бо шукӯҳ таҷлил мешуд, якранг намуд. Як ҳафта пеш истоди муқобила бо ковид-19 ба хотири ҷилавгирӣ аз хуруҷи мавҷи дуввуми бемории сироятӣ баргузории маъракаҳои тантанавӣ ва оммавиро манъ кард. Аз сӯи дигар, ҷашни истиқлол дар шароите фаро расид, ки як моҳ баъд тоҷикистониён бояд барои интихоби президенти кишвар пои сандуқҳои райдиҳӣ бираванд. Вале тавре пурсишҳои Муллораҷаб Юсуфӣ нишон додааст, сокинон ҳарчанд аз ин маъракаи муҳими сиёсӣ огоҳанд, вале дар бораи номзадҳо ва барномаҳои пеш аз интихоботии онҳо маълумоти камтар доранд. То интихоботи президентӣ дар Тоҷикистон як моҳи дигар мондааст, аммо ҳолу ҳавои сиёсии пойтахт сокиту ором ба назар мерасад. Сокинон мегӯянд, на ба номзадҳо шинос ҳастанд ва на дар бораи барномаҳояшон хабар доранд. Номзад ҳастанд. Ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон бо дигароша фамилияшо аҳамият надодам, лекин ман чанд та ҳастанд? 4 кас ба хиёлам. Барнома чоли албатта охир пеш выборшу ягон чӣ баромад мекунад, ки чӣ кор мекунем, чӣ кор намекунем. То имрӯз номзадии 6 нафар барои иштирок дар интихоботи президентӣ пешбарӣ шудааст. Номзадҳо ҳоло ба ҷамъоварии имзо машғуланд. Қарор аст рӯзи 15 сентябр комиссияи марказии интихобот рӯйхати номзадҳои сабтшударо эълон кунад. Ин гуна навиштаҳо аз камтарин нишонаҳои он аст, ки Тоҷикистон як моҳ баъд интихоботи президентӣ дорад. Ба ҷуз аз ин навиштаҳо тақрибан ҳеҷ чизе дар кӯчаҳои Душанбе дида намешавад, ки баёнгари он бошад, ки рӯзи 11 октябр Тоҷикистон раиси ҷумҳури худро интихоб мекунад. Сокинон дар ҳарчанд дар бораи рӯзи интихобот маълумот доранд, аммо зиёд моил нестанд, ки дар ин бора суҳбат кунанд. Интихоботи президентӣ дар Тоҷикистон рӯзи 11 октябр баргузор мешавад. Мунтақидони ҳукумат мегӯянд, натиҷаи интихобот аз қабл маълум аст, чун номзадҳои мухолиф дар он иштирок надоранд. Аммо баъзе сокинони Душанбе иштирокашонро дар ин маърака зарурӣ мешуморанд. Одамон нараванд, чӣ хел интихобот мекунанд? Нотуғрӣ. Бинандагони азиз, субҳи имрӯз мо дар мавзӯи истиқлолияти Тоҷикистон дар навиди бомдодӣ низ суҳбат кардем ва матолиби аз ин бештарро метавонед дар вебсайти Радиои Озодӣ ҳам бихонед. Агарчи 9 сентябр барои мардуми Тоҷикистон бо ҷашни истиқлол мусодиф аст, барои сокинони Афғонистон ин сана аз ҳодисаҳои нохуб ёдоварӣ мекунад. Субҳи имрӯз дар Кобул нисбати муовини аввали президенти Афғонистон суиқасд сурат гирифт. Амрулло Солеҳ тавонист аз ин ҳамла ҷон ба саломат барад. Дертар ин мақоми баландпоя дар наворҳо пайдо шуд. Ҷой ёдоварист, ки 19 соли пеш дар ҳамин рӯз зодаи дигари Панҷшер Аҳмадшоҳи Масъуд аз тарафи даҳшатафканони хориҷӣ ба қатл расид. Искандари Хоҷамирзода бо тафсилоти бештар. Рӯзи чоршанбе дар натиҷаи таркиши бомбаи канори роҳ ҳангоми ҳаракати корвони муовини аввали президенти Афғонистон Амрулло Солеҳ дар шаҳри Кобул камаш 10 кас кушта ва 15 нафари дигар аз ҷумла муҳофизони Солеҳ маҷрӯҳ шуданд. Вазорати умури дохилии Афғонистон бо тасдиқи ин ҳамла афзуд, ки муовини аввали президенти кишвар бо ҷароҳатҳои сабук ҷон ба саломат бурдааст. Шоҳидони ҳодиса мегӯянд, таркиш хеле нерӯманд буд. نانبای ما در نگرفته، مکمل وسایلش تخریب شده، شیشه‌اش، خمیردان، حتی تندور کسر کرده. Баъди таркиш Солеҳ, ки дар гузашта сарвари Раёсати миллии амнияти Афғонистон будааст, Дар телевизионҳои маҳаллӣ ва шабакаҳои иҷтимоӣ зуҳур намуда гуфт, ки ӯ ва фарзандаш осеби ҷиддӣ надидаанд. Вазорати умури дохилии Афғонистон ба хабарнигори Associated Press гуфтааст, ҳамла ба корвони Солеҳ дар канори дуконҳое сурат гирифт, ки барои сокинони Кобул баллони газ мефурӯшанд. Аз ин рӯ баъди таркиш дар ин минтақа сӯхтор ба вуҷуд омадааст. Бам буд. На موتر بودیم. یک بیدار خود را از دست دادیم. دیگه شما اوگار شده والا. این چرا که حکومتش نه امبولانس هست، نه عسکر زود میرسه. از پایشم داره کار یا میتا یا نمیتا. موترتون چی بود؟ موتر ما یک گوشته گوشته بودیم در کلینیک روز او دانست شده بود. ای روز خدا او جارم پرید، اینجا پریدم. اینجا آمد، اینجا گرگاس شد. حالا کجاست بچگک؟ بچگک در شفاخانه. ایکو میگه بالون گاز بود، بم بود. نه زیر پول اونجا پول است. سایش خودش سعی که گاز می‌داره. شما اوگار شدی یا؟ اوگار شدیم، اون بیادر مونده ای اوگار هیچ مشکل نیست. سخنگوی طالبان ذبیح الله مجاهد دست داشتن این گروه محافظه‌کار اسلامی در ترکیش را رد کرد. در کابل هم گروه طالبان و هم گروه دهشت افکن دولت اسلامی فعال هستند. بر علاوه در عرفه آغاز مذاکرات صلح حکومت افغانستان با طالبان تشنج افزایش یافته است. ماه فوریه سال روان در قطر ایالات متحده آمریکا با طالبان سازش به امضا رسانیده است که هدف آن ختم جنگ 19 ساله در افغانستان است. بر پایه این سازش حکومت افغانستان و طالبان بعد تبادل اسیران باید سر میز مذاکرات نشسته دورنمای صلح این کشور را بررسی کنند. حاضر هیئت مذاکره کننده افغان در کابل منتظر سفر به قطر است. Шумо барномаи хабарии Радио Озодиро тамошо доред. Тӯли солҳои ахир дар чанд бонки Тоҷикистон ба буҳрони молӣ печидаву то ба ҳол ба пуррагӣ маблағи амонатгузоштаи муштариёнро бозпас надоданд. Вале ҳамон гунае ки ба назар мерасад, вазъи баъзе аз онҳо на танҳо дар дохили кишвар ногувор аст, балки мушкилоташон то сатҳи байналмилалӣ ҳам расидааст. Ҳамкорам Каюмар Сиато дар бораи он мегӯяд, ки чӣ гуна додгоҳе дар Амрико Агроинвестбонкро муваззаф намуд ба соҳибкори австриягӣ ҷарима бипардозад. Додгоҳи федералӣ дар шаҳри Нью-Йорки Амрико ҳукм кард, ки аз ҳисоби Агроинвестбонки Тоҷикистон ба фоидаи ширкати Супер Перфект Инвестменти як соҳибкори австриягӣ беш аз 24 миллион доллар ситонда шавад. Ин ҳукм рӯзи 25 августи имсол дар шаҳри Нью-Йорк содир шудааст. Ба гуфтаи ҳуқуқшиносон, ин ба ин маъно аст, ки суратҳисоби Агроинвестбонк дар Ситибонки Амрико ҳабс шуда, маблағҳои он ба нафъи ширкати Супер Перфект Инвестмент ситонда мешавад. Маълум нест, ки Агроинвестбонк дар ин суратҳисоб чӣ қадар пул дорад. Маъмурияти бонк ба зангҳои ба такрори хабарнигори Радиои Озодӣ дар ин робита посух надоданд. Даъвои Алоис Шонбергер, молики ширкати Супер Перфект Инвестмент, ба як муомилаи тиҷоратӣ дар соли 2013 бармегардад. Дар даъвои додгоҳӣ омадааст, ки Шойнбергер бо ширкати Леваканд М дар Тоҷикистон барои харидани чандин ҳазор тонна пахта шартнома баст ва кафили ин муомилаи тиҷоратӣ Агроинвестбонк интихоб шуд. Дар даъво омадааст, ки соли 2013 Супер Перфект Инвестмент ба ширкати тоҷикӣ беш аз 5 миллион доллар интиқол дод, аммо Леваканд М пахтаи ваъдагиро нафиристод. Баъди иҷро нашудани қарордод дар муддати як сол, ширкат аз Агроинвестбонк талаб кардааст, ки 11 миллион доллар кафолати иҷрои қарордодро бипардозад, аммо бонк аз пардохтани ин пул сарпешӣ кардааст. Ин аст, ки соҳибкори австриягӣ барои ситондани ин пул аввал ба додгоҳи ҳакамии Швейтсария ва баъдан ба додгоҳи федералии Нью-Йорк муроҷиат карда ғолиб омадааст ва ин пул ҳамакнун ба беш аз 24 миллион доллар расидааст. Маъмурияти Агроинвестбонк ба дархости Радиои Озодӣ ин қазияро шарҳ надод, аммо бонк бо имзои раисаш Муродалӣ Алимардон дар як номаи расмӣ ба Бонки Аврупоии Таҷдид ва Рушд гуфтааст, ин баҳси иқтисодии ду ширкат аст ва Агроинвестбонк ҳеҷ гоҳ худро ҷузъи ин баҳс намешуморад. Агроинвестбонк аз соли 2015 боз дар ҳолати буҳронӣ қарор дорад ва наметавонад садҳо миллион сомонӣ амонати мардумро баргардонад. Садҳо муштарии ин бонк солҳо боз дар интизори гирифтани пасандози худ ҳастанд, аммо бонк ба онҳо моҳе аз 200 то 1000 сомонӣ медиҳад ва гоҳе пардохти ҳамин маблағ ҳам қатъ мешавад. Салом, агар хату хабар мехоҳед, мо дорем. Навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. Чӣ мегузарад ва чаро? Донистан фаҳмидан аст. Замима ё аппи моро бигиред. Хабарҳои радиои Озодиро пайгирӣ кунед ва ҳоло меравем ба шимоли Тоҷикистон, ба як деҳае ки дар канори рудхонаи Сир ҷойгир аст. Дар деҳкадаи Сарбанд даҳҳо хонавода ба сар мебаранд ва шароити зиндагиашон дар 3 даҳсолаи ахир тақрибан иваз нашудааст. Мумин Аҳмадӣ мавзӯъро идома медиҳад. Ин ягона ҷоест ки кӯдакони деҳаи Сарбанд дар шаҳри Гулистони вилояти Суғд дар он бозиву варзиш мекунанд. Бозиҷойро ҳарчанд хор зер кардааст, вале ба кӯдакон хуш меояд. Ҳаминҷи моҳо чанд бор тоза кардем. Ягон кас моҳои ва мо намерасад. Ман ҳаминҷи тоза давхона. Хок, хор, ҳама ҷо хорзор. Моҳо хавотиранд барои ҳамин. Сагои девона бисёр. Калонсолон ҳамеша аз ҳоли фарзандони худ нигаронанд. Деҳаи Сарбанд давраи шӯравӣ ҷои бӯстонсароҳои коргарони корхонаҳои давлатӣ буд ва Комсомолский ном дошт. Аз оғози солҳои 90 асри гузашта инҷоро даҳҳо оила ҷои зисти доимӣ ихтиёр кардаанд. Дар тӯли 30 сол ба ҷуз хати барқи пешина дигар василаҳои зиндагии муосир то инҷо нарасидааст. Дар ҳукумати шаҳри Гулистон гуфтанд, ки гурӯҳи корӣ барои омӯзиши мушкили деҳаи Сарбанд хоҳад рафт ва роҳи ҳалли онро ҷустуҷӯ мекунанд. Набудани бозиҷову варзишгоҳ барои кӯдакон танҳо хоси деҳкадаи Сарбанд нест. Аксари деҳоти Тоҷикистон чунин мушкил доранд. Як сарояндаи нобинои тоҷик, ки замоне барои шомил шудан ба консерваторияи миллии Тоҷикистон бо мухолифатҳо рӯбарӯ шуда буд, ҳоло мехоҳад аз тариқи таҳияи китоб роҳи омӯзишро барои ҳамтақдирони дигараш осон намояд. Ӯ бо ҳамкорони мо Шаҳлои Абдулло ва Алишер Зарифӣ нақшаҳояшро дар миён гузошт. Басо ҳастам қадри чашми биноро намедонам, миёни кӯчаи ҳамвор ғам афтону хезонам. Ин сарояндаи ҷавон тасмим гирифтааст барои ҳамтақдиронаш китобҳои аудиоӣ таҳия намояд. Вақте ки ман пас аз хатми мактаби нобиноёни Ҳисор ба коллеҷи санъати Аҳмад Бобоқулов шомил шудам, дар он ҷо ҳамроҳи биноҳо таҳсил мекардам. Аз сабабҳое ки китобҳои нобиноӣ, яъне нобино ба даст мехонанд, китобҳои нобиноӣ набуд. Мо вақте ки муаллим, омӯзгор дар дарс мавзӯъро қироат мекард, мо нобино метавонистем ки дар диктофон сабт кунем. Ва то ҳамхели мушкилиҳо, ҳатто ҳамхели мушкилиҳо шуд ки ва ҳай коллеҷо ба ҳамин мушкилиҳо низ паси сар кардем. Иброҳим мегӯяд, ба танҳоӣ аз уҳдаи иҷрои ин ташаббусаш намебарояд ва ниёз ба сарпараст дорад. Масалан, мо як журналист ёфтем, китобҳои биноиро дар студия сабт мекунад. Масалан, барои мо нобино мавзӯъ ба мавзӯъ, яъне танзим карда метиҳад. Аз ин рӯ эҳтиромона хоҳиш дорам, ки касе ки агар масалан ҳамин видеои мара гӯш мекунад, масалан тақрибан ният дорам, ки як 10-15 китоба масалан пешкаш кунем. Иброҳим, ки баъзан бо ташкили консертҳо сурудҳои тозаашро пешкаши мухлисон мекард, мегӯяд пандемияи COVID-19 боис ба ҳам задани барномаҳои консертия шуд. Аллакай дар Сурхандарё, Андиҷон, Намангон, Тошкент ниятҳо буд, маро дастгирӣ хуб мекарданд, ки ин вабои ростига ба сари мо омад. Ман иншоалло ки дуо мекунем, ки Худованд ин вабову офатҳоро аз тамоми ҷаҳон дур кунад. Иброҳими Исмоилзода ягона донишҷӯи маълуле буд, ки дар соли 2011 бо вуҷуди мухолифатҳои баъзе масъулони консерваторияи миллии Тоҷикистон ба ин муассиса дохил шуда онро хатм намуд. Ӯ дар хонаводае ба дунё омадааст, ки аз миёни 5 бародару хоҳар 3 нафари онҳо нобинои модарзоданд. Иброҳим мегӯяд, роҳи овозхониро ба хотири ҳавас ва ба даст овардани шӯҳрат интихоб накардааст. Бинандагони азиз, вақти барномаи мо инҷо ба поён мерасад. Ахбори аз ин бештарро дар сомонаи Радио Озодӣ зери нишони www.ozodi.org бихонед ва чун ҳамеша дар саҳифаи Озодӣ видео дар YouTube наворҳоро тамошо кунед. Хотирнишон мекунам, ки фардо субҳи барвақт ҳамаи шумо азизонро дар навиди бомдодӣ бо хабарҳои наву тоза мунтазирам. То он дам худро эҳтиёт кунед.